вобаста ба мушкилиҳои фаровони соли 2020 ки бар асари пандемияи коронавирус тамоми ҷаҳонро фаро гирифт, Тоҷикистон соли молиявии сипаришударо бо натиҷаҳои мусбат ҷамъбаст намуд. Ба маълумоти омории соли 2020 иқтисодиёти кишвари мо 4.5% афзоиш ёфта, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82.5 миллиард сомонӣ баробар гардид. ҳарчанд ки ин нишондод нисбат ба рақамҳои 10 солаи охир 3% камтар аст, вале тавре гуфтем соли пандемия буд ва иқтисодиёти аксари кулли кишварҳои ҷаҳон дар соли 2020 бо суръат коҳиш ёфта. Воқеан ҳам бояд зикр намоем, ки дар давоми 10 соли охир Тоҷикистон ба таъмини бештар аз 7% рушди иқтисодӣ дар байни 15 кишвари дунё ҷойгир буд. яъне дар қатори 15 давлати пешрафта иқтисодиёти мо низ дар 10 соли мадид бештар аз 7% рушд кардааст. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии Тавозун аст. пешниҳоди шумо тавре огаҳ шудед. дар ин барнома мо оид ба дастоварду комёбӣ ва албатта мушкилоти иқтисодии мамлакат дар соли сипаришудаи 2020 сухан хоҳем гуфт. агар ин мавзӯъ ба шумо ҳам ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳӣ кунед. паёмадҳои пандемия ба иқтисодиёти кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла ба рушди иқтисоди миллӣ, бюджети давлатӣ, гардиши савдои хориҷӣ, қурби асъори миллӣ, инчунин ба фаъолияти корхонаҳои саноативу муассисаҳои хизматрасонии мо низ таъсири манфии худро расонида истодааст. яъне мо соли 2020 дар вазъияти бошиддати иқтисодиву молиявии ҷаҳонӣ фаъолият карда, бо вуҷуди мушкилоти пешомада ҷиҳати пешгирӣ намудани паёмадҳои буҳрон ва ҳифзи амнияти иқтисодии мамлакат як қатор чораҳои фавриро роҳандозӣ кардем. бо вуҷуди таъсири манфии омилҳои зикршуда дар натиҷаи амалӣ гардидани тадбирҳои таъхирнопазир аз ҷониби ҳукумати кишвар, устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ таъмин гардида дар самти беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагӣ тамоюлҳои мусбат нигоҳ дошта шуданд. иқтисодиёти кишвар дар соли 2020 4.5% афзоиш ёфта, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 82.5 миллиард сомонӣ баробар гардид. дар ин давра афзоиши ҳаҷми сесоли маҳсулоти саноатӣ дар сатҳи 9.7%, кишоварзӣ 8.8% ва гардиши савдои хориҷӣ 0.8%, аз ҷумла содирот дар ҳаҷми 19.8% заминаи рушди иқтисоди кишварро ба вуҷуд овард. хусусан истеҳсоли маҳсулоти озуқа нисбат ба соли 2019 28.3% афзоиш ёфт, ки ба беҳтар таъмин гардидани бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ мусоидат намуд. тавре роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми ироаи паёми навбатиашон ба Маҷлиси олӣ зикр карданд. дар соли душвори 2020 низ қариб дар ҳама самтҳои иқтисодиёти миллӣ натиҷаҳои ба дастоварда тамоюли мусбат доштанд. як нуқта ҳам гуфтанист, ки нигоҳ накарда ба мушкилиҳои фаровон аз моҳи сентябри соли сипаришуда тибқи нақшаи қаблан таррезӣ намудаи ҳукумат музди маош, нафақа, стипендия ва дигар кӯмакпулиҳо зиёд карда шуд. барои беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2020 нафақа, музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои бюджетӣ, стипендияҳо 15%, маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ 10% зиёд гардида, нафақаи гурӯҳи маъюбоне ки ба нигоҳубӣ ниёз доранд 50% зиёд карда шуд. дар мавриди татбиқи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар барномаҳои дигар хоҳем гуфт. инҷо мехоҳем дар бораи вазъи иқтисоди миллӣ дар соли душвори 2020 маълумот диҳем. дар соли пандемияи ҷаҳонӣ чӣ гуна ба мо имкон даст дод, ки рушди иқтисодиётро таъмин намоем? кадом омилҳо сабаб шуданд ва аз пандемияи коронавирус бештар кадом бахшҳои иқтисодиёт зарар диданд? ин ва боз чанд соли дигарро аз масъулону кормандони вазорати рушди иқтисод ва савдо пурсидем ва инак андешаҳои онҳоро манзури шумо мегардонем. дар маҷмӯъ дар байни
кишварҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ ё ҳамсояҳо мо яке аз кишварҳое ҳастем ки бо нишондиҳандаи мусбӣ соли 2020-ро ҷамъбаст кардем, яъне 4,5% кишвари мо маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвари мо рушд ёфтааст. самтҳои асосӣ, соҳаҳои асосие ки ба рушди иқтисодиёти мо таъсири мусбӣ расонданд, ин соҳаҳои саноат ва кишоварзӣ мебошад. ман бояд қайд кунам ки зиёда аз 20% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба соҳаи кишоварзӣ рост меояд. соҳаи дигар ин саноат мебошад ки дар маҷмӯъ дар соли 2020 нисбат ба соли 2019 рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ соҳаи саноат 9,7%-ро ташкил кард. ман бояд қайд кунам ки ҳанӯз мо 19 март нақшачорабинии оиди масъалаҳои вобаста ба пандемияи коронавирус қабул карда будем. ин нақшачорабинии мо дар байни кишварҳои минтақа яке аз ҷониби ташкилотҳои байналхалқӣ яке аз нақшачорабинии бисёр натиҷаовар ҳисоб карда шуд ва ҳатто ҳисоб карда шуд ки дар ҳолати нақшачорабинӣ амал накардан рушди мо метавонист то 2% рушд ёбад. хушбахтона бо сабаби сари вақт қабул кардани нақшачорабинӣ мо ба рушди 4,5% ноил гардидем ки ин албатта дастоварди бисёр хуб аст. дар маҷмӯъ нақшачорабинӣ аз бандҳои зиёд иборат аст. мақсади асосии мо рушд додани соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар. ман тарзе ки ман қайд кардам, тарзи шумо хабар қайд кардам, зиёда аз 300 корхона дар ин давра ба истифода дода шуд. коргоҳу корхонаҳо. ғайр аз ин шумо медонед ки дар солҳои 19-20 мо объектҳои зиёди ҷашнӣ ба истифода додем ки ин объектҳо ҳам дар рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ҳиссагузор ҳастанд ва умед дорем ки як қисми боқимондаи он дар соли 2021 ба истифода дода мешаванд. ман барои мисол корхонаҳои коркарди истеҳсоли ҷуробу пайпоғро дар шаҳри душанбе мисол гирифта метавонам ки як корхонаи ваҳдат бо иқтидори 19 зиёда аз 19 миллион дона ҷуроб ба истифода дода шуд. ин ҳам таъсиси ҷойҳои кори, ҳам маҳсулоти воридоти васкунанда ва содиротӣ мебошад ки дар маҷмӯъ ба нишондиҳандаҳои содироти мо таъсир мерасонад. тавре коршиносон мегӯянд дар соли 2020 асосан аз ҳисоби таъмини рушди соҳаҳои воқеии иқтисод аз ҷумла саноат ва кишоварзӣ рушди маҷмӯи иқтисоди миллӣ дар ҳаҷми 4,5% таъмин гардид. воқеан як нуқтаи дигар ҳам боиси зикр аст ки то чанд соли пештар бо назардошти кам будани ҳиссаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон дар мавриди фишанги асосии чархонандаи иқтисодиёт будани ин соҳа гуфтан нодуруст буд. вале акнун ки саноатикунонӣ ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардид ва нерӯи зеҳниву молиявӣ ва техникии бештар ба ин самт равона карда шуд, саноат ба сарчашмаи асосии даромади бюҷет табдил шудан дорад. ба нишондиҳандаҳои оморӣ таваҷҷӯҳ кунед. соли 2020 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 300 корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ мавриди истифодабарӣ қарор гирифтанд ки бештар аз 6500 нафарро бо ҷойи кори доимӣ ва маош таъмин мекунад. вобаста ба ин соли сипаршуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 30 миллиарду 828 миллион сомонӣ баробар гардида, суръати рушди он 9,7%-ро ташкил дод. дар ин давра дар маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ ҳиссаи саноати коркард 61,7%, соли 2019 57,7%, таъминоти нерӯи барқ, газ, буғ ва тозакунии ҳаво 23,9%, соли 2019 24%, саноати истихроҷ 13,9%, соли 2019 17,6% таъмин гардидааст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар зерсоҳаи маҳсулоти хӯрокворӣ якҷо бо нӯшокӣ ба 7 миллиарду 61,4 миллион сомонӣ расонида шуда, суръати афзоиши он нисбат ба соли 2019 28,3%-ро ташкил додааст. вобаста ба амалигардии ҳадафи чоруми миллӣ, саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва коҳиш додани омилҳои беруна ба иқтисодиёти кишвар, барномаи саноаткунонӣ бо суръати кишвар ва инчунин як қатор барномаҳои рушди соҳаи саноат, инчунин барномаҳои саноати сабук, барномаи рушди саноати хӯрокворӣ, барномаи рушди саноати дорусозӣ, барномаи рушди мошинсозӣ,
барои давраҳои то соли 2025 қабул гардиданд ва мавриди амал қарор доранд. боиси қайд аст ки бо мақсади дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як қатор корҳои зиёде ба анҷом расонида шудаанд. бо мақсади афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти воридоти васкунанда ва ба содирот нигаронида шуда, имтиёзҳои андозии гумрукӣ пешбинӣ гардида шудаанд. аз ҷумла воридоти таҷҳизоти технологияи нав, маводҳо ва ашёи хом барои рушди соҳаҳои истеҳсолӣ, саноат, чорводорӣ, моҳипарварӣ, маориф, инфрасохтори сайёҳӣ аз андоз аз арзиш иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод гардидаанд. мавриди қайд аст ки дар соли 2020 аз 293 муҳимтарин маҳсулоти саноатӣ афзоиши 151 номгӯи маҳсулот таъмин гардид. дар соли 2020 дар ҷумҳурӣ 834 ҳазор тонна орд истеҳсол шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 16,9% зиёд мебошад. инчунин қайд намудан зарур аст ки дар соли 2020 5994 тонна маҳсулоти макаронӣ истеҳсол гардид, ки нисбат ба соли 2019 1,8 маротиба зиёд мебошад. пандемия ба баъзе соҳаҳои иқтисоди миллии мо бетаъсир намонд. хусусан соҳаи хизматрасонии пулакӣ, нақлиёт, сармоягузорӣ, боркашонӣ, гардиши савдои хориҷӣ, қисми воридот ба нишондиҳандаҳои манфӣ мо дастовар шудем, ки албатта ин таъсири пандемия буд. шарикони асосии тиҷоратии кишвари мо, хусусан кишвари Федератсияи Россия ва Қазоқистон, таъсири пандемия ба ин кишварҳо ба иқтисодиёти мо бетаъсир намонд ва ман ҳамин самтҳое ки ман қайд кардам, дар ҳамин самтҳо мо ба мутаассифона ба комёбиҳо ноил нагаштем, лекин ин албатта омилҳои гузаранда ҳастанд. зерсоҳаи саноати дузандагӣ ҳам дар соли молиявии 2020 рушди бо низом дошт. аз ҷумла вазорати рушди иқтисод ва савдо хабар медиҳад, ки соли сипарӣ шуда дар мамлакат ба маблағи умумии 345,5 миллион сомонӣ маҳсулоти дузандагӣ истеҳсол гардид, ки ин рақам нисбат ба як соли пештара 37,6% зиёд аст. воқеан ба маълумоти ҳамин сарчашма, яъне вазорати рушди иқтисод, дар соли 2020 дар ҷумҳурӣ истеҳсоли 31 номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ ба роҳ монда шуд, ки қисме аз инҳо таъиноти содиротӣ доштанд. масалан, боз ҳам бо сабаби пандемияи коронавирус аксари корхонаҳои дузандагӣ ба истеҳсоли ниқоб, сару либоси тиббӣ, бинтҳои докагӣ ва амсоли ин оғоз карданд. давоми сол дар корхонаҳои дузандагии тоҷикистон бештар аз 10 миллион ниқоб истеҳсол шуда, як қисми он ба хориҷи мамлакат содирот шуданд. мо дар соли 2020 зиёда аз 30 намуд маҳсулотҳое буданд, ки аввалин маротиба дар ҷумҳурӣ истеҳсол гардиданд. ин аз қабили он маҳсулотҳое ки ба касали пандемия вобастагӣ доштанд. ин ҳам ниқобҳо, ҳам истеҳсоли либосҳои махсуси тиббӣ, докаи тиббӣ, сачқочаҳои махсуси ҷарроҳӣ, дар маҷмӯъ 31 намуди маҳсулотҳои мо дар соли 2020 истеҳсол кардем, ки ин маҳсулотҳо тавре ман қайд кардам дар солҳои пешин истеҳсол намешуданд. мавриди қайд аст ки дар соли 2020 истеҳсоли маҳсулоти дузандагӣ 345 миллион сомониро ташкил дод, ки ин нисбат ба соли 2019 37,6% зиёд мебошад, ки асосан зиёдшавии истеҳсоли маҳсулоти дузандагӣ аз ҳисоби корхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди насоҷии тоҷик, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сатн, ҷавонӣ ва сифат саноат мебошанд. бо мақсади пешгирии бемории сироятии коронавирус, корхонаҳои саноатии гуногунсамтиро фаъолияти гуногунсамтиро ба роҳ монда, аз ҷониби 55 корхонаи саноатӣ 9,4 миллион ниқоб истеҳсол карда шуд. ҳамзамон 61,2 ҳазор дона либоси махсуси тиббӣ ва 603,5 ҳазор дона маҳлул барои беҳдошти шахсӣ истеҳсол шудаанд.
акнун дар бораи содирот новобаста ба вазъи мураккаби ба миён омада гардиши савдои хориҷии тоҷикистон аз ҷумла нақшаҳои содиротӣ тамоюли афзояндаро нигоҳ дошта тавонист. Ба ибораи дигар, имтиёзҳои барои истеҳсолгарон ва содироткунандагони пешбинӣкардаи ҳукумат натиҷаҳои дилхоҳ ба бор оварданд. боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба маълумоти оморӣ. дар соли 2020 гардиши савдои хориҷии тоҷикистон ба 4 миллиарду 557,8 миллион доллари амрикоӣ баробар гардид, ки нисбат ба як соли пеш 34,1 миллион доллар зиёд аст. дар ин давра ба хориҷи кишвар ба маблағи 1 миллиарду 406,9 миллион доллар молу маҳсулот содирот карда шудааст, ки нисбат ба соли 2019 19,8% ё 232,5 миллион доллар зиёд мебошад. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда ва татбиқи имтиёзҳои аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ муайян гардида дар самти дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ, пешниҳоди имтиёзҳо вобаста ба воридоти ашёи хом ва раванди истеҳсолот, соддагардонии расмиёти савдо, як қатор корхонаҳои истеҳсолӣ бо таҷҳизотҳои муосир таъсис дода шуд, ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли молу маҳсулот афзоиш ёфта ба гардиши савдои хориҷӣ хусусан ба содироти молу маҳсулот таъсирбахш буд. вазни хоси содиротии кишвар асосан аз ҳисоби фурӯши металлҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳо, нахи пахта, алюминии аввалия, маҳсулоти кишоварзӣ, семент, қувваи барқ ташаккул ёфтанд. шарикони асосии тиҷоратии ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи амалиёти содиротӣ ин давлатҳои Швейтсария, Туркия, Қазоқистон, Россия, Қирғизистон, Узбекистон, Афғонистон ва дигарон ба шумор рафтанд. дар соли 2020 маъдану консентратҳо ба маблағи 158,2 миллион доллар, алюмини аввалия ба маблағи 136,2 миллион доллар ва семент ба маблағи 59,8 миллион доллар содирот гардид. инчунин дар ин давра содироти нахи пахта ба 101,000 тонна баробар гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 6,000 тонна афзоиш ёфт. содироти мо ин омилҳои зиёди таъсиррасонанда ҳастанд. мо содиротро барои он зиёд кардем, ки воридоти маҳсулоти мо кам шуд. маҳсулотҳои воридоти ивазкунанда як зумра маҳсулотҳои воридоти ивазкунанда дар ҷумҳурии мо истеҳсол гардиданд, ки ин ба рушди содирот оварда расонд. тавре пештар гуфтем, соли 2020 соҳаи кишоварзӣ ҳам рушди бонизом дошт. маҷмӯи маҳсулоти ин соҳа дар соли сипаришуда қариб 9% афзода, кишоварзон ба маблағи умумии 33 миллиарду 607,1 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. масалан, соли гузашта дар ҷумҳурӣ 409,477 тонна пахта ҷамъоварӣ карда шуд, ки нисбат ба соли пеш 1,6% зиёд мебошад. ин дар навбати худ ба корхонаҳои саноати сабук имкон фароҳам овард, ки фаъолияти худро хубтар ба роҳ монанд. он ки соли 2020 бештар аз 100,000 тонна нахи пахта ба хориҷа содирот шудааст, дар ин кор саҳми кишоварзон ҳам хеле барҷаста менамояд. дар кишвар дар соли 2020 дар зиёда аз 186,000 гектар замин пахта киш карданд, ки ман дар маҷмӯъ хушбахтона соли 2020 ба нишондиҳандаҳои хуб моноил гаштем. соҳаи кишоварзӣ, соҳаи пахтакорӣ зиёда аз 400,000 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд, ки ин маҳсулот барои коркард дар соҳаҳои дигари саноат аллакай замина пайдо мекунад ва яке аз сабаби рушд ин 88% рушд кардани маҷмӯи маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мебошад. дар соли сипаргарда аз ҷумҳурӣ 129,000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба маблағи умумии 19,5 миллион доллар содирот гардид, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 10,6 тонна ё ин ки 1,3 миллион доллар афзоиш ёфт. дар сохтори содиротии маҳсулоти кишоварзӣ ҳиссаи асосӣ ба содироти пиёз рост меояд. дар ин давра 92,000 тонна пиёз ба маблағи умумии 7,5 миллион доллар содирот гардид, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли 2019 7,1 тонна афзоиш ёфт. соҳаи муҳими рақобатпазир ва мусоидаткунанда ба рушди содирот ин истеҳсол ва коркарди хушкмеваҳо ба шумор меравад. дар соли 2020 17,000 тонна бо маблағи умумии 6,9 миллион доллар хушкмеваҳо содирот гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 12,000 тонна ё 1,6 миллион доллар афзоиш ёфтааст.
ҳанӯз соли 2019 ҳангоми ироаи паёми солона ба маҷлиси олии мамлакат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъулони ҳукумат ва вазорату идораҳои дахлдор супориш дода буданд ки дар доираи татбиқи босамари стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2030 барномаи миёнамуҳлати рушди мамлакатро барои солҳои 2021-25 таҳия намояд. Табиист ки дар ин барнома самтҳои наву афзалиятноки сиёсати иқтисодию иҷтимоии мамлакат муайян карда мешавад. иқтисоддонҳо мегӯянд ки бо таваҷҷӯҳ ба татбиқи муваффақонаи дигар барномаҳои соҳавӣ ки то кунун рушди иқтисодиёти миллиро таъмин карда меоянд, қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаи нав ба рушди иқтисоди воқеӣ такони тоза хоҳад бахшид. маз барои таҳия намудани барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи кории сезинагӣ таъсис дода шуд ва дар зинаи якуми гурӯҳи корӣ ин бевосита бо роҳбарии худи муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби роҳбарони вазорату идораҳо ва вазири рушди иқтисод ва савдо ҳамчун котиби масъул вобаста ба таҳияи барнома тасдиқ гардид. Ҳамзамон гурӯҳи кории зинаи дуюм ин бевосита бо роҳбарии вазири рушди иқтисод ва савдо бо ҷалби роҳбарони вазорату идораҳо ва зинаи сеюм бошад ин бо роҳбарии муовини сарпарасти вазири рушди иқтисод ва савдо дар сатҳи гурӯҳи техникӣ таҳия гардид ва ҳамзамон бояд қайд намуд ки худи барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 дар заминаи нақшачорабиниҳо, яъне иҷрои банди 6 нақшачорабиниҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар паёмашон ироа намуда буданд таҳия гардид. Барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аллакай аз ҷониби вазорат бо ҷалби вазорату идораҳо ва намояндагони шарикони рушд таҳия гардид ва имрӯз дар соли гузашта барои баррасӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид ва албатта пас аз тасдиқ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон он тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда мешавад барои тасдиқ. Барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон он ҳадафҳое ки дар худи стратегияи миллии рушд аз се марҳилаи асосӣ иборат аст. Марҳилаи якум ин гузариш ба модели нави рушди иқтисодӣ аст. Марҳилаи дуюм бошад ин рушди суръатнок. Марҳилаи рушди суръатнок ки бо ҷалби сармоягузориҳо асос меёбад ва марҳилаи сеюм бошад ин индустриализатсияи яъне санъаткунонӣ бо суръат ки бештар ба навовариҳо ва донишҳо асос меёбад. Ҳамзамон бояд қайд намуд ки дар боби чоруми барномаи миёнамуҳлати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 манбаъҳои иловагии рушд ворид гардиданд ки он бештар равона гардидааст ба рушди иқтисоди сабз ва иқтисоди рақамӣ, ҳамзамон ба рушди молиявӣ, саноат, инфрасохтор ва рушди соҳаи сайёҳӣ равона гардидааст. дар соли 2021 нишондиҳандаҳои рушди иҷтимоии иқтисодии ҷумҳурӣ мо бояд накам аз 7-6% ба рушд ноил гардем. Барои ноил гаштан ба ин нишондиҳанда мо заминаҳои зиёд дорем ва таҳлилҳое ки мо гузарондем мо умед дорем ки ба ҳамин нишондиҳанда ба накам аз 7% рушд дар соли 2021 ноил мегардем. Соли 21 барои ҷумҳурии мо бисёр соли муҳим аст. Вобаста ба ҳамин мо дурнамое ки омода кардем, маълумотҳои омодакардаи мо нишон медиҳанд ки мо ба ҳамин рушди накам аз 7% дар соли 2021 ноил мегардем. дар интиҳои барнома зикри як нуқтаи дигарро ҳам зарур медонем. Соли 2020 дар саросари кишвар 18300 иншооти истеҳсоли иҷтимоӣ ва фарҳангӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлол ба нақша гирифта шуда ки бештари онҳо иншооти соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва варзиш мебошанд, бунёд ва ба истифода супорида шуда, бо ҳамин роҳ даҳо ҳазор ҷои нави корӣ муҳайё карда шуд. Бахусус корхонаҳои истеҳсолии нав ба пуррагӣ бо таҷҳизоту дастгоҳҳои насли навтарин ба истифода дода мешаванд ки ин ҳам ба сифати маҳсулот ва ҳам маҳсулнокии фаъолияти онҳо мусоидат менамояд.
як сабаби асосии зиёд шудани истеҳсоли маҳсулот ҳам маҳз дар сермаҳсул будани корхонаҳои нав аст. То ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳанӯз ҳам вақт ҳаст ва итминон дорем ки корхонаҳои ба истиқболи ин ҷашни фархунда бунёдшаванда боз ҳам метавонанд моро ба ҳадафи олӣ ва ниҳоиямон фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба ҳар сокини мамлакат боз ҳам наздиктар мекунад. ин барномаи навбатии Тавозун буд. хайр то дидорҳои баъдӣ.